ассалому алайкум биандагони гиромӣ мухлисони барномаи футболи осиё. бо умеди хушҳои рӯзгори шумо ба нашри навини барномаамон шурӯъ мекунем. дар барномаи имрӯза наврасони тоҷикистон дар ҷоми ҷаҳони футбол. кадом дастаҳо ба даври бозиҳои ҳасвии ҷоми ҷаҳонро хат гирифтанд? дастаи мунтахаби тоҷикистон барои баргузории бозӣ бо мунтахаби Тимори Шарқӣ ба Австралия сафар кард. истиқлоли душанбе бо Азавра қувва санҷид. дар лиги чемпионои дуи Осиё чӣ гап? дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон дар сеюмин ширкаташ дар чемпионати ҷаҳон аз гурӯҳ баромада натавонист. футболбозони мо дар гурӯҳи А дар бозии нахустинашон аз Чехия бо натиҷаи бузурги 6-1 шикаст хӯрданд. чун бозии аввал буд, шояд футболбозони мо аз аврупоиён ҳаросида бозии худро гум карда буданд ва гуфта намешуд ки ин ҳамон дастае аст ки бозиҳои зиёде гузаронида дар давлатҳои мухталифи хориҷи кишвар машқу омода шудааст. вид шикиркон ҳамлагари мунтахаби Чехия он тавр хати дифои моро сарсон кард ки дар дақиқаи 12 мисолро кушод. сипас ба ӯ имкон доданд ки голи дуввуми худро дар дақиқаи 16 занад. магар ба голзанӣ ва сус будани хати дифоъ боварӣ ҳосил кард ки дар дақиқаи 19 боз дарвозабони мунтахаби Тоҷикистон Абубакр Раҳмонқуловро маҷбур кард ки дарвозабони мо тӯбро боз як бори дигар аз дарвозааш гирад ва яке аз бозиҳои бадтарини худро дар ҳавии вохӯрии Тоҷикистон гузаронид. то он замоне ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ивазкунии бозигарон ба вуҷуд наомад, бозӣ карда натавонистем ва мисли навёдгирони бозии футбол менамудем. шояд голзанӣ ба дили вид шикиркон зад ки ӯ навбатро ба Петр Хотмеши дод ва ин бозигар ҳам бо 2 голаш дар дақиқаи якуми вақти иловашуда ба қисми аввал ва баъдан дар дақиқаи шашуми ба нимаи дуввум иловашуда дуюмин голашро ба сама расонид. ба голи Доминик Зиятский як голе буд ки аз ҳама охир ба дарвоза зада шуд. ба Муҳаммад Назриев муяссар гардид ки як гол ба дарвозаи Чехия зада нотарсии худро нишон диҳад. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Ная Токс шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Ная Токс дарди шуморо давост. дар бораи мураббиёни аҷнабӣ имсоли дароз гуфтему, навиштему, нишон додему, аз дастаҳо рондем, аммо натиҷаи нишондодаи мураббиёни тоҷик бо 17-солаҳо дар солҳои 2007 ва 2019 аз он шаҳодат медиҳанд ки худиҳо беҳтар аз хориҷиён ҳастанд ва минбаъд дастаҳои мунтахаби ҷавонону наврасонро ба онҳо бояд бовар кард. дар бозии дуввуми дастаи мунтахаб бо Амрико дар ҷоми ҷаҳон бо иваз кардани ҳайат нисбатан бозӣ беҳтар гардид. дар дақиқаи сеюм Муҳаммад Назриев бо гузариши олияш дар дақиқаи сеюми суғро боз кард. шодӣ нишод кардем ки мисли соли 2007 амрикоиҳоро шикаст медиҳем ва ба бозиҳои ҳасвӣ меравем, аммо ин тавр нашуд. дар дақиқаи сеюм ба Нимфаша Барчимасӣ бурундитабори амрикоӣ имкон додем ки суғро баробар кунад. шояд як имтиёз ҳам барои мо муваффақият буд, вале амрикоиҳо дар дақиқаи 61 ба задани зарбаи пеналти сарфароз гардида бо зарбаи Каван Суливан ба сафи пеш баромаданд. футболбозони тоҷик дар ин вохӯрӣ ҳамагӣ 2 зарба заданду халос. 24 зарбаи амрикоиҳо ки 11 тоаш ва чаҳорчуби дарвоза рост омад, омори бозиро рангин кард. 2 маротиба онҳо дар ҳолати нобозӣ қарор доштанд. 11 зарбаи кунҷӣ заданду мо ягон маротиба зарбаи кунҷӣ назадем. куҷо шуданд он бозиҳое ки мо дар ҷои ин футболбозон медидем? охирин умеди мо ба бозии охирини гурӯҳӣ бо дастаи мунтахаби наврасони Буркина-Фасои африқоӣ буд ки метавонистем холе ситонем ва ё ғалаба кунем. аммо тавре гуфтем, дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба қатори он дастаҳое шомил шуд ки дар ҷоми ҷаҳон ягон имтиёзе ба даст наовард. маҳороти олии дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Абубакр Раҳмонқулов дар дақиқаи охири қисми якум дастаи мунтахаби Тоҷикистонро аз гол эми нигоҳ дошт ва ӯ зарбаи пеналтиро аз зарбаи табсоба баргардонд ва умедеро барои натиҷаи умумӣ бедор кард. аммо футболбозони мо дар хати пеш бозии хуб нишон надоданд ва дар охири қисми дуввум ҳам аз зарбаи олӣ Оватара тӯбро аз дарвозаашро гирифтанд. ҳисоби 2-0 дар ҷадвали равдабандии гурӯҳи А тағйирот ворид кард. амрико баъди ғалабаш бар Чехия бо натиҷаи 1-0
ба ҷои аввал баромаду Буркина-Фасо ба зинаи дуввум ҷаст. Чехия бо ҳамон як ғалабааш бар Тоҷикистон аз ҷои сеюм ба бозиҳои ҳазфӣ роҳат гирифт. аз ҳунарнамоии футболбозии Наврӯзи Тоҷикистон ба хулоса омадан мумкин аст ки ҳарчанд барояшон шароити хубро ба бозиҳои байналмилалӣ борҳо тамринҳо дар хориҷи кишвар Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳайё кард, хуб омода нашуданд ва аз нигоҳи ҷисмонӣ хеле танқисӣ кашиданд. ба ҷоми ҷаҳон баромадан худ обрӯи нуфуз аст, аммо дар он ба дастоварде расидан гуворотару шарафмандтар. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Naya Tox шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Naya Tox дарди шуморо давост. дар ҷоми ҷаҳони наврасон аз Осиё 9 даста дар бозиҳои гурӯҳӣ иштирок кард. дар гурӯҳи А дастаи мунтахаби Қатар ба ҳайси мизбони бозиҳои якҷоя бо дастаҳои мунтахаби Италия, Африқои Ҷанубӣ ва Боливия мусобиқа орост. дар натиҷа ба мунтахаби Қатар муяссар шуд ки бо дастаҳои мунтахаби Африқои Ҷанубӣ 1-1 ва бо Боливия 0-0 мусовӣ бозида аз дастаи мунтахаби Италия бо натиҷаи 1-0 мағлуб шавад. ягона голи задаи Самуэле Инасио дар дақиқаи 19 Қатарро ба мағлубият рӯбарӯ кард. аз ин гурӯҳ дастаҳои мунтахаби Италия ва Африқои Ҷанубӣ ба бозиҳои ҳазфӣ роҳат гирифт. дар гурӯҳи Б ҷоми ҷаҳон дастаи беҳтарини Осиё Ҷопон бо дастаҳои мунтахаби Португалия, Марокаш ва Каледонияи Нав барои роҳат гирифтан ба бозиҳои ҳазфӣ мубориза буд. ҷопониҳо дар бозии нахустинашон Марокашро бо натиҷаи 2-0 мубталои шикаст карда бо Каледонияи Нав 0-0 мусовӣ вожиданд ва бо дастаи мунтахаби Португалия дар бозии охиринашон ворди рақобат шуданд. дар ин воқеа дар дақиқаи 35 Такеши Вада ҳисобро боз кард. бартарии ҷопониҳо хеле барҷаста буд ва дар дақиқаи 45 Таига Сегучи голи дуввумро ба дарвозаи Португалия равон намуд. Португалия хеле кӯшиш кард ки аз бохт раҳо шавад, аммо танҳо дар дақиқаи 80 голи задаи Зига ҳисобро тағйир доду Португалия бо натиҷаи 2-1 мағлуб гардид. аз ин гурӯҳ Ҷопон аз зинаи аввал, Португалия дуввум ва Марокаш аз ҷои сеюм муборизаро барои ҷоми ҷаҳон идома медиҳанд. дар гурӯҳи Эси ҷоми ҷаҳон дастаи мунтахаби наврасони Имороти Муттаҳидаи Араб ҳунарнамоӣ кард. ба ғайр аз иморотиҳо дар ин гурӯҳ Сенегал, Хорватия ва Коста-Рика низ ширкат карданд. дар натиҷа мунтахаби наврасони Иморот бо Коста-Рика 1-1 бозида аз Хорватия 3-0 мағлуб шуд ва барои се имтиёзи охир ки онҳоро ба бозиҳои ҳазфӣ роҳат медод бо дастаи мунтахаби Сенегал вориди майдон шуд. аммо Сенегал аз зарбаи пеналти аз ҷониби Сисе ҳисобро кушоду Бакари Соко бо 3 голаш ҳисобро 4-0 намуд ва голи панҷумро Виктор Менди ба нишон расонид. ин шикасти бузург роҳи дастаи мунтахаби Иморотро аз идомаи бозиҳо дарбаст ва Сенегал бо Хорватия роҳи худро ба даври бозиҳои оянда ҳамвор карданд. дар гурӯҳи Д бозиҳои ҷоми ҷаҳон ягон дастаи осиёӣ ҳузур надошт ва аз ин гурӯҳ дастаҳои мунтахаби Аргентина, Белгия роҳатро ба бозиҳои оянда ба даст оварданд. ҷойгиршавии дастаҳо дар ин гурӯҳ чунин аст. гурӯҳи И ҳам бе ширкати дастаҳои мунтахаби Осиё гузашт. дар натиҷа баъди 3 давр ба футболбозони навраси Венесуэла, Англия ва Миср муяссар гардид ки ҳаққи ширкатро дар бозиҳои ҳазфӣ ба даст оранд.
гурӯҳи F низ ба се даста имкон дод ки муборизаро барои ҷоми ҷаҳон идома диҳанд. агар ҷопониҳо аввалин дастаи осиёӣ буданд ки ҳаққи ширкатро ба бозиҳои ҳастӣ пайдо карданд, пас Кореяи Ҷанубӣ аз онҳо қафо намонда аз зинаи дуввуми гурӯҳ ба бозиҳои оянда раҳсипор шуд. Кореяи Ҷанубӣ бо пейсаф Швейтсария бозиро мусовӣ 0-0 бозиду Кот д'Ивуар соҳили Оҷро 3-1 шикаст дод. дар ин пай вохӯрии ҳалқарандаи мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ бо Мексика сурат гирифт ва кореягиҳо дар дақиқаи 19 бо голи Ку Хюн бин ҳисобро боз карданд. мексикоиҳо дар дақиқаи 44 ҳисобро баробар карданд. голи ҷавобиро Алдо Диннигис ба самар расонид. баробари оғоз шудани нимаи дуввум Ян Нам аз нав Кореяи Ҷанубиро ба сафи пеш баровард. ин дар ҳоле буд ки дақиқаи 49 паши сар мешуд. дигар хати дифои кореягиҳо ба футболбозони Мексика имкон надод ки ҳисобро баробар кунанд ва дар натиҷа Швейтсария, Кореяи Ҷанубӣ ва Мексика ба даври бозиҳои дигар гузаштанд. дар гурӯҳи G дастаи мунтахаби Кореяи Шимолӣ қаҳрамонӣ карда ба ду дастаи дигари Шарқи Осиё ҳамроҳ шуд. яъне барои ҷоми ҷаҳон муборизаро идома медиҳад. Кореяи Шимолӣ дар ҷоми Осиё бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар гурӯҳи D қуръакашӣ шуда буд ва Тоҷикистон аз зинаи аввали гурӯҳ ва Кореяи Шимолӣ аз зинаи дуюм ба бозиҳои 4-1 ниҳоӣ роҳхат гирифта буданд. ҳарчанд наврасони тоҷик бо натиҷаи 3-0 аз Кореяи Шимолӣ мағлуб шуда буданд, аммо бо 6 имтиёз мо садрнишин шудему онҳо бо 5 имтиёз дуввум гардиданд. дар ҷоми ҷаҳон наврасони Кореяи Халқи Демократӣ ба дарвозаи Салвадор 5 гол заданду бо Олмон мусовӣ бозиданд. Окпако Мир ки аз дастаи мунтахаби Олмон дар дақиқаи 62 дар он бозӣ ҳисобро шод. Хан Илбок дар дақиқаи 81 натиҷаро баробар намуд ва дастаҳо имтиёзҳоро тақсим карданд ва муборизаро барои ҷоми ҷаҳон идома медиҳанд. дар гурӯҳи дастаи мунтахаби Салвадор баъди ғалабааш бар Корея бо нишондони 2-0 дар бозии охирин ба зинаи дуввум баромад. дар гурӯҳи аши бозиҳои ҷоми ҷаҳон наврасони Индонезия 3 имтиёз ба даст оварда то анҷоми бозиҳо дар дигар гурӯҳҳо интизори роҳхат ба бозиҳои ҳасвӣ шуданд. Индонезия дар рафти мусобиқа дар даври аввал аз Замбия бо ҳисоби 3-1 мағлуб шуда аз мунтахаби Бразилия низ 4-0 шикаст хӯрд ва дар бозии охиринаш мунтахаби Гондурасро 2-1 мағлуб карда шаҳди пирӯзиро чашид. дар дақиқаи 52 довар ба дарвозаи Гондурас зарбаи ҷазо пеналти таъин кард ва оро Эванда ба нишон расонид. баъди 2 дақиқа ин навбат довар хаторо дар дағалии бозигарони Индонезия дида тоғро ба нуқтаи 11 метра гузошт ва Луис Суазо ҳисобро мусовӣ гардонид. дар дақиқаи 72 бошад Падли Алберто голи ғалабаоварро ба ҳадаф зад ва 3 имтиёз насиби мунтахаби Индонезия гардиду онҳо бо як ғалабаи арзишманд ба хона бармегарданд ва бо 3 имтиёз аз ҷои сеюм ба даври бозиҳои ҳасфӣ роҳ наёфтанд. дар гурӯҳи J дастаи мунтахаби Ӯзбекистон чемпиони феълии Осиё ки Арабистони Саудиро бо натиҷаи 2-0 мағлуб карда ба ин унвон расида буд, ба қатори дастаҳои Шарқи Осиё ки ба бозиҳои ҳасфӣ роҳхат гирифтанд шомил шуд. наврасони Ӯзбекистон бар Парагвай 2-1 дар бозии аввалашон ғалаба карда, дар бозии дуввумашон аз Ҷумҳурии Ирландия 2-1 мағлуб шуданд ва шаҳомату шукӯҳи футболи Осиёи Марказиро дар вохӯрӣ бо Панама нишон доданд. дар ин бозӣ ӯзбекистониҳо ба васитаи голҳои Шукруллоев, Ҳасанов, Содиқов, Рустамов, Алиев ва Саидов аз зарбаи пеналти ба дарвозаи Панама 6 гол зада танҳо дар дақиқаи 10 иловагӣ ба нимаи дуввум яъне садуми бозӣ аз дарвозаи худ як тӯб гирифтанд. дар натиҷа Ӯзбекистон бо 6 имтиёз баъди Ирландия аз зинаи дуввум роҳи худро ба бозиҳои ҳасфӣ ҳамвор кард. Парагвай ҳам бо 4 имтиёз озми бозиҳои оянда шуд.
дар гурӯҳи К Фаронса, Канада ва Уганда ба бозиҳои 32 ниҳоӣ мераванд. дар ин гурӯҳ дастаҳои Осиё ҳузур надоштанд. ноиб чемпиони Осиё дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ ки имсол аз Ӯзбекистон дар финали ҷоми Осиё тавре гуфтем шикаст хӯрда буд, бо 2 бохт ва 1 ғалаба аз идомаи бозиҳо дар канор шуд. Саудиҳо аз Австрия 1-0, аз Мали 2-0 мағлуб шуда дар баробари мунтахаби наврасони Зеландияи нав бо натиҷаи 3-2 ғалаба карданд. аммо ин 3 имтиёз ба онҳо кӯмак накард. дӯстони гиромӣ, мегузарем ба навигариҳои футболи дохили кишвар. тими миллии Тоҷикистон барои гузарондани бозии охирини худ дар соли 2026 бо дастаи мунтахаби Тимори Шарқӣ ба Австралия сафар кард. сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Горан Стеванович ҳайати бозигаронро барои ин вохӯрӣ ки 18 ноябр дар варзишгоҳи Третори Регби Лиг стадиум баргузор мешавад, эълон намуд. рӯйхати дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз 24 бозигар иборат аст. дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Растов, Олег Баклов, Туран, Товузӣ Озарбойҷон, Калер Азизов, Ҳосилот, муҳофизатгарон Зоир Ҷӯрабоев, Уғдиёна, Берубон Каримов, Локомотив Гурҷистон, Аҳтам Назаров, Манучер Сафаров, Табриз Исломов, Солиҳҷон Қурбонов аз Истиқлол, Алиҷон Кароматуллозода аз Равшан, Мусо Қаворов аз Барчӣ, ним ҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев, Локомотив Булғория, Амирбек Ҷӯрабоев, Эҳсони Панҷшанбе, Муҳаммадҷон Раимов аз Истиқлол, Алишер Шукуров Хуҷанд, Шервонӣ Мабадшоев, Далер Имомназаров аз Регери Тадаз, Азизбек Ҳаитов Равшан, Ҷовидон Кишвақтов Барчӣ ва ҳамлагарон Шаҳром Самиев Хоразм, Рустам Соиров Истиқлол, Нуриддин Ҳамроқулов Вахш ва Шариддин Бобоев Равшан мебошанд. барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон ғалаба дар ин бозӣ муҳим аст, зеро ҳарифи асосии мо Филиппин дар ин дар сафар бо Малдив бозӣ мекунад. бохти яке аз дастҳо метавонад мавқеъро дар ҷадвал дигар кунад, аммо бозии асосӣ дар рақобати байни ҳамдигари Филиппин ва Тоҷикистон нақши муҳим хоҳад дошт. ҳафтаи гузашта чемпиони Тоҷикистон дастаи Истиқлоли Душанбе бозии даври чорумии Лиги дуи чемпионои Осиёро дар муқобили Аззара дар шаҳри Бағдод доир кард. ҳарчанд истиқлолиҳо бозии ниҳоят зебо нишон доданд, аммо бо натиҷаи 2-1 мағлуб шуданд. дӯстони гиромӣ, дар бораи дигар навигариҳое ки берун аз барномаи имрӯза монданд, дар ҳафтаи оянда ба шумо хоҳем гуфт. дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба поён расонем. воқеъ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.